салом мухлисони ҳамешагии футбол. навори мо бо дастгирии 1xbet омода шудааст. 1xbet сарпарасти эҳсосоти варзишӣ. дар ин ҷо метавонед ҳамаи намуди варзишро пайгир бошед. дар 1xbet пайвастшавӣ осон буда коэффициентҳои баланд ба шумо пешкаш мешавад. ҳамчунин ба силкаи дар комментария буда даромада то $100 ҳамчун бонус соҳиб шавед. ба ҳама муваффақият. салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. рекордшикани нави таърихи футбол ҳаминак ба шикастани як рекорди бисёр ҳам муҳими таърих ки беш аз 92 сол умр дошт даст ёфт. ҳоланд пеши чашмони мо таърихсозӣ мекунад. ӯ баъди 92 сол аввалин футболбозе гардид ки дар як мавсим ба задани 50 гол даст меёбад. охирон маротиба соли 1931 Том Уоринг гуфтани футболбозе 50 гол зада буд. дигар дар миён чандин футболбозони соҳибноми ҷаҳонӣ дар премер-лигаи Англия бозӣ карданд, вале ин қадар гол ба самар расонида натавонистанд. ҳатто дар ин миён Криштиану Роналду, Стивен Ҷерарду, Эрик Кантанау чандин нафарони дигар буданд, аммо 50 гол назаданд. Эрлинг Ҳоланд дар дебюти худ дар премер-лигаи Англия он рӯз ба дарвозаи Фулхэм 50-умин голашро дар 44-умин бозиаш ба самар расонид. аз аввали пайдоиши дунё танҳо 4 нафар тавонистанд ки дар премерияи Англия 50 ва зиёда аз он гол зада бошанд. инҳо Дик Сидим бо 63 гол дар соли 1928, Вик Уотсон 50 гол соли 1930, Том Уоринг 50 гол соли 1931 ва Эрлинг Ҳоланд бо 50 гол дар соли 2023 мебошанд. дигар ягон нафар ҳатто то наздикиҳои 50 наомада буданд. Эрлинг феълан 34 гол дар премер-лигаи Англия, 12 гол дар лигаи чемпионҳо, 3 гол дар ҷоми Англия ва 1 голи дигар дар ҷоми лигаи Англия ба ҳадаф расонидааст. ӯ ягона мусобиқае ки ин мавсим гол назад ин суперҷоми Англия дар бозӣ муқобили Ливерпул буд. дигар дар дилхоҳ мусобиқаи бо пираҳани Сити ба майдон омадааш гол задааст. ғайри ин дар ин бозӣ боз рекорди таърихии дигарро низ иваз кард. голи ба дарвозаи Фулхэм задааш 34-ум дар премер-лигаи Англия буд ки ин шумори голҳо низ дар мусобиқаи мазкур рекорд ба шумор меравад. қаблан ин рекорд ба Муҳаммад Салоҳ ва Энди Коулу Алан Ширер тааллуқ дошт ки ҳамакнун норвегӣ мутааллиқи он аст. ба аввалин мавсимаш дар ин мусобиқаи ба қавли рақами 1 ҷаҳон аллакай ба истилоҳи легенда ҷойгузини Роналду аллакай пайдо шуд, вале аз Месси ҳоло не. дӯстони азиз, Рустамбек Қосимове ки канали Таҷик Влогро пеш мебарад, барои шумо мухлисони азизаш ҳатто ба Арабистони Саудӣ рафта бозиҳои Ал-Наср ки дар он ҷо Роналду бозӣ мекунад, барои шумо навор мегирад ва пешкаш мекунад. ин навбат барои шумо рақобати финали Лигаи Чемпионҳои Осиёро бо иштироки дастаҳои Ал-Ҳилол ва Ураваи Ҷопон сабт ва пешкаш кардааст. Ал-Ҳилоле ки 3 сол пеш дар ҳамин стадиони Истиқлол 4-1 зада буд. онҷо шаҳомати майдонҳои Арабистон ва маданияти ин мардуму интригаи бозии мазкур инъикос ёфтааст. бешубҳа яке аз беҳтарин наворҳои канали Таҷик Влог маҳз ҳамин навор аст ки тамошаашро ба шумо тавсия медиҳам. силкаи онро ма дар поёни комментария мегузорам. ба ҳазур даромада бачаҳои худиро дастгирӣ кунед. оҳиста оҳиста аврупоиҳо ҳам варзишро аз сиёсат ҷудо карда тавонистанд. акнун варзишгарони рус тадриҷан ба мусобиқаҳои ҷаҳонӣ бармегарданд. ҳарчанд бархе аз мамлакатҳои абарқудрат ба ин чиз ҳоло ҳам зид ҳастанду эътирозҳои худро идома медиҳанд, вале федератсияҳои байналмилалӣ ахиран дарк карданд ки дар ин масъала ба иштибоҳ роҳ доданд. баргашти русҳо ҳоло ҳам зери таҳримотҳо ба миён меояд. қарор дар бораи иштироки варзишгарони Русия ва Беларус дар чорабинои IGF ва IBA қабул шуд. ҳамакнун дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ мо рақобатҳои ҷудокорони Рус ва Беларусро мушоҳида мекунем. кумитаи иҷроияи IGF тасмим гирифт ки ба варзишгарони Русия ва Беларус иҷозат диҳад ки дар чорабинои Федератсияи байналмилалии ҷудо ҳамчун варзишгарони инфиродӣ бетараф ширкат кунанд. 1 солу 1 моҳ боз мунтахаби ҷудои Русия аз ҳаққи иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ маҳрум буд. рӯзи 29 апрел мудирияти Федератсияи ҷудои ҷаҳон тасмим гирифт ки ба варзишгарони Россия бо мақоми бетараф иҷозаи иштирок дар қаҳрамонии
қаҳрамонии ҷаҳон дар доҳаи Қатар бидиҳад. Хушбахтона Маҳмадбек Маҳмадбеков, паҳлавони хушноми тоҷики муқими Русия, барандаи 2 нишони тиллои Гранд Слам ва 1 нишони тиллои Гранд Прикс дар вазни то 73 кило ба ин мусобиқа рохат гирифт. Ёдовар мешавад ки қаҳрамонии ҷудои ҷаҳон аз 7 то 14 май дар Доҳа доир мешавад. чанд соли охир як истилоҳ дар фазои дастаи Барселона ба қавле мода шудааст. ҳар футболбози ҷавоне ки аз академияи бошгоҳ ё аз навхаридҳо рӯи майдон мебарояд, ба ӯ тахаллуси Мессии навро медиҳанд. Ансу Фатиро ҳам ҳамин хел гуфтанд. Гави ва Педр низ ба ин рӯйхат шомиланд ва ҳатто Такефуса Куборо Мессии нав гуфта фиреб карданду ба Реал фурӯхтанд. Дигар на аз Такефуса Кубо дарак асту, на аз Мессии нав. Чандин сол пеш Боян Кркич гуфтани бозингари соҳибистеъдод қурбонии тахаллуси мазкур гардида буд. Ҳаминак боз Мессии навро дастаи каталонӣ ба мухлисонаш муаррифӣ кард. дар бозии Барселона бо Бетис ки шогирдони Хави бо ҳисоби 4-0 ғалаба карданд, Ламин Ямали 15-сола дар қисми дуюми бозӣ ба майдон баромад ва ҷавонтарин бозингар дар ҳайати дастаи каталонӣ ва Ла Лига гардид. Мактабача дар дақиқаи 83 ба ҷои Гави ба майдон даромад. он вақт ҳисоб 4-0 ба фоидаи Барса буд. ҳамин тавр бо майдон баромаданаш Ямал ҷавонтарин дебютант дар таърихи тими Барселона гардид. ин бозигар 13 соли 2007 таваллуд шудааст ва тарбиятдиҳандаи академияи бошгоҳи Барселона ба ҳисоб меравад ки дар натиҷаи ҳунарнамоии назаррас ҳаминак ба сафи асосии дастаи Барселона пайваст шуд. ҳамагон ба ӯ аллакай тахаллуси Мессии навро унвон доданд, вале ман ба ин боварам ки ҳамчун ҷавонтарин футболбози Барсаву Ла Лига будан, аввалину охирин рекорди ин бача аст. ҷолибтарин голи рӯзи истироҳат дар бозии байни ПСЖ ва Лориан зада шуд. дарвозабони Лориан Ивон Мвого пас аз як эпизоде тӯбро ба даст гирифта, баъд ба майдон партофта ният дошт ки онро ба маркази майдон ҳаво бидиҳад ё ба шарики наздикаш пас бидиҳад. Килиан Мбаппе ки дар наздикӣ буд, фаҳмид ки тӯб дар бозӣ аст. ӯ хеле айёрона тӯбро гирифт ва ба дарвозаи холӣ ворид кард. ин аввалину охирин голи парижиҳо буд ки ҳамунам ба қавле аз ҳаво омад. дигар Мбаппеу ҳамтоҳои дигари ба қавле авторитеташ худро ки куштанд, ба 3 голи ҳариф ҳатто ба 1 голи дигар ҷавоб гардонида натавонистанд. сараввал футболбозони Лориан эътироз карданд ки ин гол бидуни қоида аст, аммо довар ба маслиҳатҳои ёварони ВАР гӯш дода голро ҳисоб кард. эпизод дар дақиқаи 29 рух дод. он вақт ПСЖ аллакай дар вазъияти душвор қарор дошт. дар дақиқаи 15 аз Лориан гол хӯрданд ва пас аз 5 дақиқа Ашраф Ҳакимӣ дар 15 дақиқа 2 корти зард гирифту ба корти сурх аз майдон берун шуд ва барои ПСЖ 10 нафара бозӣ кардан тамоман мушкилии ҷиддӣ ба меён овард. голи аз ҳаво омадаи Мбаппе воқеан ба қавле барои ПСЖ насиб накард. ҳама чӣ баръакс шуд ва футболбозони Лориан боз дар қисми дуюм гол зада парижиҳоро ҳатто барои мусовӣ шонс надоданд. ҳаминак баъди ин шикаст интрига дар чемпионати Фаронса зинда шуд ва дастаи Марсел ҳамагӣ бо 5 холи кам аз лидер қафо меистанд ки дар даврҳои баъдӣ имконият доранд аз ПСЖ гузаранд. агар ПСЖ бо ҳамин аҳвол бозиҳои худро баро монад, имсол чемпионӣ дар Лигаи 1-ро аз даст медиҳанд. баъд шояд Месси ба Барселонаву Мбаппеи пушаймон ба Реал гузариш намоянд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.